Аммо салом. Дин кадом подписчик навистанд ки раҳи нави асфалтшудагии тарафи Патарба нишон дидифта. Ҳозир сёнка кардам мепартам худо хоҳад. Мана мости Патара гузаштем. Оп, асфальт тамом бездорожа, инҷа сохтумон сар шудагӣ. Мана полный асфальт шуд. Не ки сохтумон авҷ ба гирифтагӣ, ҳама ҷо кӯпрук сохсоз. Мана ҳамиҷа объездка роз дарам мебарем то границе рафта намеҷад ва через Деҳқонобод меред рай маҳкам карагӣ. Мана деҳаи Ғалабая гузаштем. инҷа ба ремонти роҳ карисудиянд. пеши ҳавли одамова хел латокча партофтагӣ. Мана латокчао. Мана ин латокои хекар хушро карисоз. Инам ҳам китайцо сохсоз ба назарам. мошинои ҷипо мегардад дар нача ҳамаш китайцо. Скорее всего проекта китайцо карисудиям. Уже ин латоконо об рафсоз. Не чихел хушрои нақшсоз. Худо хоҳад буд шояд раҳо зӯр мешад то Ӯзбекистона раи нақс. Дай далиши Ӯзбекистон раҳаш нақс. Ани мо ниё карад нақс. Хай раи мо ҳам нақшад худо хоҳад баробар мешем. Яна инҷа территорияам сохт шудан, территорияҳо современни зӯр бешад. Ин қишлоқ ба не ки роҳа зӯр карсидам мана. Ҳама сохтумон ки дид банд сохтсодиям. Мана Деҳқонобод. Ин Деҳқонобод барои рус карагӣ. Гузашта намешавад? Мана. Майба. Не кушудиян хайра. Ман як ҳафта пеш омдагидам, хе дасти рост, нихе мебарафтем дасти рост ба. Через тамом ин Деҳқонобод ба тарафи гумрук ба мебаромдем. Мана. Уже он тарафаш ба асфалта ховондиям. Опа. Мана уже асфалти нав шудааст, бо бишаи раҳа кироя айкаран шудааст. мо ба ми асфалтам намешавад. Қоидавайронкунӣ сони сар мешад, перевишат кардаам мегирем, штраф шудаам мегирад, авари шудаам мегирад. Мо ба ми тақартухураш беҳтар аслан шуд. Хай ҳамин биям одат мекунем худо хоҳад. Мана раҳо зӯр шудагӣ. худо хоҳад конумодамо мо овод шусоз нақ шуда мебарава. Мана раҳ зӯришае. овози мошини ҳам дигар шуд. тамоман бачаҳо ина бисёр гирифтанам бефоида. Ин то границае, то гумрукам хел. Мана ин бо даромади маслозавод пеши номаш чӣ буд релс ба бо раҳо дар поли ремонт шусости нав сар карди. Асфалти кӯнаша канда бурдагӣ. Мана ин даромади то даромади ҳамин маслозавода шудааст асфалт мобайни як ҳафта ва худо хоҳад ҳафтаи оянда инҷаам ҳамаш асфалт мешавад. ман ҳафтаи оянда Қирғизистон ма гузашта меравам. Через Ӯзбекистон, Андижон, Қирғизистон медарам Ошти област. Хай мумкин бо сёмка кара партом. Лекин видео однообразиям ҳеч киёям нест, скорее всего интересно неё. Мана ҳама ҷо латок шусоз. раҳо зӯр шусоз. инҷа зиндагӣ мекардаго вообще кайф мешавад. латокашам хушро мешаду, раҳашам ҷим мешавад. Чангам нест мешавад де. ҳам ту патингаи чӯтка кара буред сап сафед чанг мешинад. пеш мошини обкаш об чофшта рафсоз ки чанг нашавад. даромади гумрук ба. Молодец, оба чошсоз, чтобы муҳаллао чанг нашавад вақти кор баде. Хитой мешин. Китайский ваёшам номерошам. Офарин. ин лабаҳоям чиркин шудан, видео ганда бурамсоз. Мана то гумрука полностью асфалт шусоз, худоро шукр. бачаҳо овод шусоз, ҳама ҷо нақ шусоз. асфалт раҳо асфалт шусоз. Хеле дар ин муҳалло ҳамамон истодасам, кӯчаи калон шусоз, худоро шукр. лайк монитон.
то навор оянда хайр.